Бародар, мумкин аст як чиз пурсам? Бипурс, Фират, бипурс. Нафаҳмидам, барои чӣ рӯи ту ин қадар сурх аст. Аз офтоб аллергия дорам, барои ҳамин ин хел аст. Ту омадӣ, акаи Озод? Райҳон, аз барои Худо дигар маро ака нагӯ. Амакҷон гӯям? Нагӯ. Тағо гӯям? Ама? Озод бигӯ, Озод, танҳо Озод. Маро девона накун, Райҳон. Ин коратро ҳаргиз намебахшам, Мирон. Бадие ки дар ҳаққи ман кардӣ, ҳаргиз фаромӯш намекунам. Райҳон, камтар ист ҳоло. Бояд 2-3 дақиқа ором шавам. Тамом акнун. Ҳозир навбати Райҳон аст. Ҳей шимшими боронай, бача пушаймонай, то паси дар омадай, хаставу нолонай. Шимшими борон. Мирон аз ман аст, аз ман мемонад. Ба Худо қасам, як кордро дар дастам мегираму худамро мекушам. Гӯнул, 27 сол шуд ин корро мекунӣ. Агар як бори дигар ин корро кунӣ, аз ту ҷудо мешавам. Ин қадар сол насли душманро дар хонаам калон кардам, аммо хеле кам мондааст. Метарконам бомбаро.